баъзан вақт волидон ба хондану тарбияи фарзандон аҳамият намедиҳанд. ба кори хона овора шуда, ҳатто намехоҳанд бо фарзандашон дарс тайёр кунанд. аммо рӯзе ки фарзандашон баҳои ғайриқаноатбахш гирифт, волидон аз ин афсӯс мехӯранд ки дар ин масъала ҷиддӣ муносибат накарданд ва агар огаҳ мешуданд, ҳатман аз пайи ислоҳаш мегардиданд. хонандагоне ки таҳти назорати волидайн қарор доранду робитаашон бо мактабу омӯзгор қавӣ аст, ҳамеша ба дарсҳо фаъол буда баҳои хуб низ мегиранд. ин волидайн аз давомоту баҳои фарзандон чӣ гуна огаҳ мешаванд? албатта тариқи барномаи едониш ин маҷмӯи иборат аз барномаҳои веб ва заминаи мобилӣ барои омӯзгорон, волидон ва хонандагон мебошад ки барои идоракунии раванди таълим дар муассисаҳои таҳсилоти миёна пешбинӣ гардидааст. имконияти дигари барнома ин пайгирии нишондиҳандаҳои таҳсили хонандагон ва муассисаи таълимӣ ба ҳисоб меравад. бо истифодаи барномаи мазкур робитаи волидайну омӯзгор барқарор карда мешавад. яъне маълумот бо истифодаи барномаи мазкур ройгон ва сари вақт ба волидайн ирсол мегардад. боиси зикр аст дар муассисаҳои таълимии шаҳри душанбе барои дастрас намудани паёмакҳо оиди даромаду баромади хонандагон камераҳои Face ID насб карда шудааст. илова бар ин барои волидайн дар барномаи мазкур функсияи дигар муҳайё карда шудааст, то аз давомоти фарзандонашон дар муассисаи таълимӣ сари вақт огаҳ шаванд. барномаи едониш имконияти хуб барои ояндаи фарзанд. барномаи мазкурро аз Play Market ва App Store дастрас карда метавонед. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе.